ассалому алайкум бинандагони азиз, мухлисони барномаи Лазиз ба Аловуддин. имрӯз дар меҳмонии барномаи мо ҳунарпешаи бисёр ҳам дӯстдоштанӣ, ҳунарпешаи театру синамо Мавлона Наҷмиддинова қадам ранҷа намуданд. Хуш омадед мегӯем ба шумо ба барномаи Лазиз. рости бисёр дар ҳаяҷонам, чун медонам ки чӣ қадар сухандон ҳастед, чӣ қадар марди яъне ҳунарманди шӯх ҳастед. намедонам ки ба саволҳотон яъне ба суҳбатотон ҳамроҳ шуда метавонам ё на. метавонед. шумо ки боз аз фурсат истифода мебарем, шумо ки як ҷоизадори ҷоизаи бисёр бонуфузи касбӣ ҳамон, яъне дар фестивали озмуни театрҳои касбӣ Мавлона Наҷмиддинова ҷоизаи беҳтарин нақши занонаро сазовор шуданд ва аз имтиҳони бисёр бузургам гузаштагӣ будед, бо гузаштед. Ва ман як чиз дигаро эҳсос намудам ки дар ҳақиқат кам мешавад ки ҳамкасбро бештару хубтару зиёдтар эътироф кунад. Шуморо бисёр толор аҳли тамошобин дар шабакаҳои иҷтимоӣ фақат Мавлона гуфтанд ва аллакай ҷоизатонро шумо пешакӣ гирифта будед. ҳис кардед даётон аст шумо аз ҳаяҷон фаромӯш кардед, шумо ба саҳна меромадеду мардум ҳама Мавлона ҳамкасбои худамон, ҳамкорҳои худамон дар баробари мухлисон. бори дигар шуморо табрик. саломат бошед. не ки ба худу хеле хушҳол шудам вақте ки ҳунарама қадр карданд, яъне сазовор донистанд. зиёд ҳастанд ҳунармандое ки сазовори ин гуна ҷоизаҳо ҳастанд, хеле зиёд дорем. ва аз ҳама ҷоизаи баландтар барои ман, яъне вақте биромадам чӣ қадар дод заданд, тамоман худам бовар кунед дар Голливуд ҳис кардам ва пеши худ мақсад гузоштам ки бо ин дар як ҷо намеистам, то агар ҷоизаи Оскара ба даст наорам, ман бо ин дунёи зебо падруд гуфтанӣ нестам. мо ҳам дар оғози барнома дуогӯ мешавем ва ҳам он ниятҳое ки орзуҳое ки Мавлона доранд, яъне ки гирифтани ҷоизаи бисёр бонуфузи синамои ҷаҳонӣ Оскарро сазовор шаванд. илоҳ омин. хуш, пас шурӯъ мекунем бо ҳамин як оҳанги бисёр хубу идонаву орзуҳои пур аз орзуҳои нек. хуш, тайёр рафтем. пас дег ҷон. дег. мо кадом хӯрокро тайёр мекунем Мавлона? мо яъне чун фасли тобистон хеле фасли гарм аст. хуш. маҳсулоти инҷа омода кардаи мо ҳамаш, яъне пешкаши тамошобинонам ҳаст, пешкаши худи мо ҳам ҳаст. ина дар равған як камакак таф мечем, баъд дар буғ мепазем. хӯроки буғӣ. хӯроки буғии музаффар бисёр хуб аст. яъне хеле хуб. пас ба роҳи расидан ба ҳамаи музаффариятҳо ва комёбиҳо шурӯъ мекунем. дегро ман аллакай корда гирифтам. манам корда гирифтам. шумо гӯшта мегиред ё пиёза? кадомашро шумо ба ман бовар кунед? гӯшта гиред, пиёза ба ман гиред. шумо фақат ба ман фаҳмонед ки ман гӯштро ба кадом андоза реза карда монам, яъне калон майда? гӯшта ба андозаи ана ҳамин пиёз. ташаккур. пас шурӯъ мекунем ба хӯроки бисёр хубе ки махсус барои тобистон тавсия медиҳанд Мавлонаҷон, бо номи музаффар. кабоби музаффарӣ. не ки тути музаффариша шуда будам. ана тути музаффарин, хӯроки музаффарӣ ҳам ҳаст. бале. ташаккур ки шумо луғати моро хеле бой гардондам. бале, бой карда истодаед. бале. ала аз раҳаки дур ба худ ба ёр овардам. ала кун аз тути музаффарӣ ба худ ниҳол овардам. мо хӯрокша овардем. бале. барои чӣ ман пиёза ба шумо надодам акай Аловуддин? барои ки ман айнак дорам, яъне таъсираш камтар мерасад. ама медонед ки вақте ки ҳамин пиёза пӯст мекунем ё реза мекунем ку чашмо сӯзиш мекунад, оби дида мебара. барои ман бар ин одамоне ки нури чашмашон як каме заифӣ доранд, хеле хуб аст. як суоле ки бисёр анъанавӣ аст. ҳама вақт суол метем, аз куҷо ҳамин сар зад ҳамин муҳаббат, ин дар куҷо дар дилатон ҷо шуд ҳамин ишқи саҳнаву ишқи синамову ишқи ҳунару ҳунармандӣ? аслан яъне ки дар рагу хуну пайвандам буд ба фикрам, дар ҳақиқатан ҳам буд.
чун модарам санаткор буданд пеш овони ҷавонишон. Овони ҷавонишон. Яъне бо ҳамроҳии ансамбли Акашариф Ҷураев, баъд Сайлон Золшоева, Зулайхо Раҳимова, Азиза Азимова, бо амино ҳамкор буданд модарам. яъне дар ансамбли рақсӣ кор мекарданд ва вақте ки падарам ошиқашон мешад, бо падарам хонадор мешанд, падарам иҷозат намедиҳад. яъне фикр мекунам ки дар хунам ҳаст ва рақс карданам хеле дӯст медорам ва насиб иншоалло ҳофизӣ карданам дӯст медорам ва агар ки баъд ба нафақа баромадам ба фикрам як ҳофизаи хуба мешам. бале ман шунида ҳастам гого ҳофизиятонро гого дар майдон дар вақти басмҳои хурсандӣ ба рақс ҳамроҳ шуданатон бисёр нозукхиромона зебо зарбҳоро бисёр дуруст гирифтаву чарх мезанед. хуш гӯштро майда кардам. Дега мемонем. Мондем. Равғана мерезем. Хуш. Ва ҳозир ҳоҷати гӯштро намак кардан нест, Мавлона ҷон? Гӯшта бояд пештар намак мекардему, ҳеҷ гап надорад. баъд дар давоми хӯрок ҳам метавонем. Умуман бисёре тавсия медиҳам ки гӯшта набояд намак кунем. бале хеле хуб. Пас манам хеле хуб кардам ки намак. Пас бинед инон ки дар гуфти гапҳои шумо дар генҳо ҳаст, дар хун ҳаст, дар авлод ҳаст ки ҳамун боз мебараду боз яке аз ҳамун дар оила мебинӣ ки як кас ҳунарманд шуд, яке шавқи дузандагӣ пайдо шуд, баъд пурсида меравӣ ки ҳақиқатан ё модарам ё ин ки гуфти гапҳо мефаҳмӣ ки модараш ё ин ки бибияш ё ки бобояш дар ҳақиқат ба санъату ба ҳунар инқадар наздик буд. яъне модари ман ки ҳунарманд буданд, баъд барои чӣ намехостанд ки ман ҳунарманд шавам, чун нозукиҳои ин касба медонистанд. аммо ман ду поя дар як мӯза мондаму баъд сабабгори дуюм, яъне ин дар хун аст, ин сабабгори якум буда ҳам наметавонад. Сабабгори якум баъд Муқаддас Набиева, ҳамин қадар ошиқи Муқаддас, то ба имрӯз ошиқи Муқаддас Набиева ҳастам, ошиқи ҳунарашон ҳастам, ошиқи зебоишон, ошиқи либоспӯшишон. гӯшта меандозем барои ки роғани мо. медонед, пас он қаҳрамони филме ки мо бо ҳамроҳи шумо, манам дар он ҷо як нақш боз будам, яъне манзурам филми роҳ аст ки дар он ҷо ҳама ошиқи Муқаддас буданду пас ин воқеӣ будаст. чун он муаллиф медонист ки муаллифи сценария медонист ки ман ошиқи Муқаддасам ва мас ҳамин унҷа нақшҳое ки нақшофарӣ кардем, ҳамин хислати қаҳрамонро яъне ворид кард. яъне унҷа шумо ҳам тасодуфан масалан даъват шудагӣ нестед. муаллиф ҳар як нақша, яъне нақши манижа барои ман навиштагӣ, нақши Надяра барои Афаинисон, нақши Зульфия барои нақши шумо маҳз барои худатон навишта шуда. пас ин сир кушода шуд. ман фаҳмидам ки ин гап будааст. яъне муаллиф Сафар Ҳақдодов. ташаккур ба шумо Сафар Маҳмудович Ҳақдодов ва Носир Саидов ки мана ин аллакай қаблан шумо ҳар як ҳунарманде ки даъват кардед, шумо хислату характеру табиати онро ба назар гирифта. ва ина бинед, ман вақте ки пеш Сафар Ҳақдодов ҳамсӯҳбат мешуд, бисёр пурсупос мекард, баъд ҳайрон мешудам ки ин қадар пурсупос мекунад, баъд характерам медонист, аз кӯдаким аз ҳама пурсупос мекард. мо пиёзро гирифтем. хуш, акун ба шумо чӣ метавонам? болгарски ҳам бале, қаламфури булғорӣ ва баъд якташа ман метавонам ба шумо кӯмак расонам. хуб, барои роҳат буданатон биед ман ин пиёзатон дар инҷо монам. ана не пиёзоя ҳозир меандозем барои ки бисёр вай нашавад. қаламфури булғорӣ дар наст шумо. мана гӯштро интизор намешавем то пухтан шане. гӯшт бо мулоимтар мешавад. хеле хуб. ман дар хонаи худам ҳамеша ҳамаша аввал дастам қати дастом стерилизоват кардагӣ бо дастпӯш дора. дастпӯш доред? мене мо сари он суҳбатамон дар он ҷо омад ки дар ҳақиқат муҳаббат ба санъат, муҳаббат ба ҳунар, яъне аз модар, аз шир бо шири модар, чуне ки меша ман иро мегӯям дар дили Мавлона ҷо гирифтааст. хеле хуб, хеле хуб. пас шумо баъд аз ин омадед ба донишкадаи фарҳанг ва санъат. не, баъд аз ин гуфтам ку падару модарам розӣ набуданд.
ҳама ҷо мехостам равам, фақат вориди санъат нашавам. соли 89 мактаба тамом кардам, донишгоҳи тиббӣ супурдам, яъне кӯтоҳ карда гӯям, донишгоҳи тиббӣ супурдам, аз дуюм имтиҳон яъне афтидам. баъд боз он вақтҳо вай буд дуюм поток, дуюм раванд. дуюм раванд супоридам, омӯзишгоҳи тиббӣ супурдам, аз мандат афтидам. яъне ҳама имтиҳонҳоя супоридам. онҷа балли ҳамон ихтисосе ки ман интихоб карда будам 9 балл буд. аз ман 8 балл буд. 1 балл нарасид, аз мандат афтидам. баъди он рафтам омӯзишгоҳи кооперативӣ. яъне барои дар наздикиҳои донишкадаи санъат аст, дар 46 микрорайон. яъне унҷа рафтам, 1 сол унҷа хондам. баъди унҷа ҳамчун мағозачӣ кор кардам. шумо таҷрибаи кор кардани дар мағозаам доред? фурӯшанда кор кардед? хеле хуб. кор кардам. баъд донишгоҳ омӯзишгоҳи алоқа супоридам. дидам ки кораш ба ман писанд наёмад, яъне аз они ман нест, яктои дигар мумкин. супурдам, унҷаам хондам дар ҳамин почтаи худамон, яъне ки ҳозир бино нест, ҳамунҷа кор кардам. ба қавли мардум главпочта. дидам ки аз они ман нест, яъне худам ҳеҷ неки ёфта тавонам. баъд курси пеш мошинкаҳои чопӣ буд ку, ҳамон курса тамом кардам. котиба кор кардам. баъди он бисёр ҷо кор кардам. дар шолкамбина, дар охрана кор кардам. як зану чил ҳунар кам аз гуфтаги гап. як марду чил ҳунар мебинед? роҳрӯбам кор кардам, фаррошам кор кардам, ҳамаша кор кардам. баъд соли 1995 бе иҷозат, яъне аз падару модар, ҳуҷҷатҳояма ба донишкадаи санъат супурдам. ба ҳар ҳол, ба қавли яке аз қаҳрамонҳои ман азизу бузургон, аз паси ҳамин мавлона тоқат кардан истоданд ки ин духтар то куҷо мерад, лекин медонистанд ки роҳи ин фақат муваффақияту комёбиаш фақат дар санъат аст, дар ҳунар аст. ина бинед. лекин ҳама ин ба фоидаи ҳунарманд аст. вақте ки ҳунарпеша масалан як таассурот дорад, як бархурдор аст аз касби масалан худи котиба чопкунанда сар карда, аз масалан алоқачӣ, аз он ҷо фурӯшандаи мағоза ки дар як рӯз ҳазорҳо одам омада ҳар хел одамҳоро во мехӯрид. ҳама инҳоро ба қавли гаҳе афтам, гаҳе хезам, гаҳе хандам, гаҳе гирям, гаҳе равам. ҳамин гузашта мавлона шуморо боз бурда гирди кӯчаву бозор мегардам. мазоқи ошиқӣ дорам, паи дилдор мегардам. бале. ва дар ҳақиқат ҳамин мисраҳоро ба худи мавлонаам гуфтан мумкин аст ки ба ин додан мумкин аст ки дар ҳақиқат ин мисраҳоро мумкин аст ки ба мавлона ҳам мо гуфта гузарем ки дар ҳақиқат ғуломи шамси табрезам қаландарвор мегардам. ин ғуломи ҳамин санъату ҳунар буду. ин тараф худаша мезад, вай тараф мезад, ҳамун мисли дар ҳамун дарё ки ин тараф он тараф мезанад ва охир маҷрӯяшро пайдо мекунад. яъне ман фикр мекунам ки ин ҳама бо хости худованд. бале. ва вақте ки ҳуҷҷатҳоя супоридам, баъд аллакай яъне донишҷӯ шудам, омадам ба падару модарам гуфтам. баъд аз оне ки дохил шудед, шумо аллакай зарбаҳои зиндагиро аз сар гузарондагӣ ҳастед. яъне дар мандат аз имтиҳон афтида будам, роҳ афтода нашудам. ана ин бор то оне ки ба ман анаваи дафтарчаи ё ки билети донишҷӯиро надиҳанд, ман намегӯям. вақте ки гирифтед, баъд омада гуфтед мана ситораи ояндаи театру
синемо Мавлона. не акай Аловуддин вақте ки амин як барномаам даъват кардан баъд гуфтанд ки шумо масалан барои унвон гирифтан талош накардед ягон бор. Ман гуфтам не, рости ин касб вақте ман интихобаш кардам, вақте ки ман дӯсташ медоштам, ман намедонистам ки ин касб шӯҳрат дорад, ин касб унвон дорад, ин касб миллион чизҳои дигар дорад. яъне аз худованд розиям, бо дуои падару модарам ҳар чӣ ки шудам, аввал худои бузург, баъд дуои падару модарам ва устодони азизу арҷумандам. ва шояд дута духтарчама яъне бо кӯмаки шавҳарам калон кардам, аммо духтарчаи хурдиам маҳз бо нони ҳамин касби ман бузург шуд. имрӯз донишҷӯи курси дуюми коллеҷи рассомӣ аст. яъне хеле шукргузор ҳастам ва падару модарам вақте ки омадаму гуфтам, аввал як қошу қавоқ андохтанд, беиҷозати мо рафтед. гуфтам беиҷозати шумо, яъне бе ягон шинос очаҷон утаҷон ман бе ягон шинос дохил шудам. албатта ки дуошона гирифтам. ва баъд вақте ки дар тариқи оинаи нилгун медиданд, чӣ қадар падарам фахр мекард, чӣ қадар хурсанд мешуд. то ба имрӯз модарам ҳозир дар бемористон аст. ҳар дафъае ки равам, баъд занҳои ҳамраҳе ки дар дигар палатаҳо яъне бистариянд, баъд мебиёянд, баъд мегӯянд ана. гуфтам ко пурсидед Мавлона, анами Мавлона Наҷмиддинова духтари анамин камина. яъне фахр карда гап мезанад оча. хеле хурсанд мешавам. дар ҳақиқат мо медонед фақат нек орзу кардан, нек таманниёт кардан ин бисёр хуб аст охир мегӯям, чунки ҳамеша фариштаҳое ки ҳаст дар атрофи дасти китфи чапу рости мо, ҳамеша онҳо дар баробари мо дуо мекунанд. ва ман дар таманниёт мегӯям ки бигузор ҳамеша ифтихор кунанд, модаратон тансиҳат бошанд, шифо ёбанд ва ҳамеша ифтихори духтарашон Мавлона бошанду набираашон ки ҳоло ки дар коллеҷи рассомӣ таҳсил мекунанд ба номи Олимов, хато накунам, ҳамин ҳузур Аҳмад Олимов. ва бинед Мавлона ҷон, дар ҳақиқат ҳамон мисраҳое ки ҳамеша устод нағз медиданд, такрор ба такрор мегуфтанд, ҳар касеро баҳри коре сохтанд, мери онро дар дилаш андохтанд. пас аз азал дар дили шумо мери санъату ҳунар ҷо будааст. яъне номи аслӣ, номи пуррагӣ Мавлон биби. Мавлон биби. баъд вақте ки омадам ба театри Маяковский, баъд шудам ҳам Илона. яъне номама наметонистанд гуфтан, ҳамкорои русамон Илона мегуфтанд. Оно кӯшиш мекунанд кӯтоҳтар бошаду барои муроҷиат тезтар Мавлон биби иди сюда нагано Илона подожди. баъд ҳамин барои муошират якчанд вақт номам Илона буд, баъд яке шуд номам Мавлона. баъд ҳамин хел Мавлона рафт. хелеш мо меандозем каме ҳамин шумо гуфтед аввал бо дастам чиз мекунам. ана ҳозир болгарский қаламфури булғорӣ. кам нест, хуб аст. булғорӣ не андохта будем, ин боқимондаша мондам ки ҳамроҳи помидор, баъд намак бояд. бале, намак дорем. намакамон. мана намак дорем, ҳозир ман ба шумо бо қошуқ медиҳам намак. пас ҳозир манам чӣ қадар ки лозим аст бигиред. чунки шуд шояд мегӯяд ки хай ошиқ аст, нағз мебинад. не ако ҳар як чи вай худаша дорад. баъд шур ки шур дар сари пири Мавлона ошиқ шуда. бале. Мавлона ногуфта намонад, ҳамеша ошиқ аст. ошиқи ҳам зиндагию, ҳам касбашу, ҳам ҳамкасбошу. ман тамошобинони азиз, мухлисони азиз, бо як дилпурӣ гуфта метавонам ки аз байни ҳамаи ҳамкасбонам ҳунармонам бисёр ҳастанд, лекин Мавлона бисёр як дили бисёр кушод, чеҳраи кушода дорад, як муомила муносибат, эҳтиром дорад. ва ташаккур ки шумо ба барномаи мо омадед Мавлона ҷон, ва бовар мекунед мо ин қадар хурсандем ки шуморо дар ин ҷо мебинем. аслан ташаккур ба шумои азиз ки даъват кардед. бале, ман эҳтироми шуморо бисёр мебинам ва эҳтироми ҳамкасбонро нисбат ба шумо.
дар оғоз гуфтам ки дили шумо ро ман эҳсос кардам. бо ҳамроҳи шумо дар шукр дар як саҳнаи филмбардорӣ ҳам будем, дар бисёр ҷашнвораҳо, дар намоишномаҳо ки рӯбарӯ мешавем, мебинам чеҳраи кисоди шумо, дили бисёр холиси шуморо, дили тозаи шуморо ва инам подоши амал аст ки шуморо ҳама дӯст медоранд ва эҳтиром мекунанд аз коргардонҳо, ҳунарпешаҳо сар карда. хуш, пас мо донишкадаро хатм кардем ва омадем рост ба кор. донишкадаро не, яъне ки донишкада вақте ки дохил шудем, хуш, дохил шудем, онҷа устоди зиндаёт Фаррухи Қосим барои театри таҷрибавии тамошобини ҷавон Аҳорун, яъне студия мегирифтанд. махсус студияе ки махсус студия барои театр. хатмкунандаҳо яъне студияи театри Аҳорун ҳастед. бале. ва вақте ки дохил шудем аз соли 95 дохил шудем, аллакай аз соли 97 мо ба кор гирифтан, яъне дар саҳнаҳои умумии театр аллакай кор мекардем. яъне бисёри дарсомон дар театр буд, нутқи саҳна, ҳаракати саҳна, ҳамаи ино дар театр, маҳорат, ҳамаи ин дар театр мегузашт. шумо бисёр хушбахтед ки мактаби бисёр бузурги Фаррухи Қосимро омӯхтед, гузаштед ва ҳамин обу тоб ёфтед дар ҳамин мактаб. ва акай Аловуддин, инам боз бо амри худои бузург, яъне ҳамон вақт таваллуди 78 мактаба хатм кардагӣ буданд ва устодам ҳамун нафароя мегирифт. ман ки будам 71, яъне соли таваллудам 71. мо пинҳон намекунем соли таваллудамона? Не, ҳеҷ вақт пинҳон накардам ва нахоҳам. ман намегӯям ки ман соли 81 ҳастам. Не. ва ҳатто нафарое ки соли таваллудашон 73 буд, 75 буд, 76 буд, онаям маълим ҷавоб дод. дили ман анами хел дар ларза. аз ҳама калон ман 71 гуфтам тамом ҳозир мега ки гир ҳама ҳуҷҷатотаи рав ту намешавӣ. барое ки суханошона фаҳмидам ки он як духтараки дигар буд, гуфт ки не духтарҷон шумо аллакай пухта расидагӣ, яъне барои студияи ман намешавед. яке номи он нафарое ки бояд ки дар студияшон бошанд хонданд, манам ҳамуҷа. ва инам муаллими азизу зиндаёдам, яъне риҳлат карда рафтам, то ба имрӯз ман напурсидам ки муаллим барои чи дигароя ҷавоб додед, ман намондед. баъд дуюм устодамон Қурбони Собир, аз Қурбони Собир пурсидам, гуфт Мавлона, худованд ҳама чия додааст, фақат қадат камакак паст. яъне барои ҳамин гуфт муаллим, ту вай накард, дид ки маҳорат дорӣ, дид ки як чеҳратам он қадар бад нест, фақат қадат камакак паст. ва муаллими ҷигам не каблук мепӯшам. шумо дар бораи қади паст гуфтед, ба ёдам як дарси Низом Нурҷонов ба ёдам омад. мо он вақт таҳсил мекардем, яке дар бораи қаду сухан дар бораи қад мерафт. ногу як аз ҳамкурсонам гуфт ки духтарҳои ҳамкурсамон, духтароне ки бо мо таҳсил мекарданд, гуфтанд ки устод камтар ман актриса омад бояд қадаш баланд бошад, қаҳрамон бошад, Ҷулиета бошад, фалон бошад. баъд устод гуфтанд ки ман ба шумо як гап мегӯям, шумо як ба ёд биёред ситораи синамову театри тоҷикро, София Жанна Туйбоеваро, ва як аз аввалин актрисаи кино буданд, актрисаи театр буданд, қадашон баландӣ, ҳатто нақши маликаро дар қисмати шоири филми Борис Кимягаров ёдтон аст бозӣ кардан. дар онҷо гап дар истеъдоду ҳунар аст ва шумо хуб кардед ки кор кардеду фаъолият кардеду рафтед. дар асл ман фикр мекунам ки яъне агар маҳорат бошад, ин лозим аст. бале, маҳорат бошад, ин бад ҳозир ина омода кунем, чун бекор наистем. мо метавонем хӯришро тайёр кардан гирем. ина пастар монам махл ҷӯшида об лозим не бад меандозем. об, лавровый лист, картошка, оба ки андохтем як ҷӯш омад, картошка аз сёрка мегузаронем, бад меандозем. пас мо омадем ба театри Аҳорун таҳти роҳбарии устоди зиндаёд Фаррух Қосимов. яъне ки дар курси ду аллакай Мавлонаҷон дар он ҷо кору фаъолияташонро бо дастгирии бевоситаи устод шурӯъ карданд, чунки устод масалан мехостанд ҳам таҷриба бошад, ҳам каме кӯмаки моддӣ бошад. хеле хуб. хуш, мо он ҷо корро сар кардем, саҳнаҳои умумӣ буд.
кора сар кардем ва баъд аллакай курси яка тамом кардем. дар курси ду, яъне дар вақти таътили курси ба курси ду гузаштан, ба ман яъне нақши асосӣ доданд. нақши тарсо духтар аз намоишномаи шайх санъон. خیلی کار دشوار بود چون به فکرم اون نفرایی که شیخ با اون عاشق میشه با او عاشق میشود و عاشق میشود بعد گیردی کوچه و بازار میگرده. نه من بیهود یعنی تحت همین موسیقی همین نوا ما نمایش آغاز میکردیم. تمرین‌ها هم از این سر شده بود و کار اول خیلی دشوار بود چون در برابر هنرمندای کسبی یک منی که تماما خبردار نیستم. یعنی من دیدم اون گروه غریب شو کمپانیا از وقتی که در یک برنامه اشتراک کرده بودن با کدام دانشگاهی و فکر کردم که همین گونه کارم همین گونه میشد، اما آمدم تماما فضای دیگر، یعنی تئاتری که تماما کار و رفتارش روش کارش تماما دیگر است. اول پسندم نبود، بعد آهسته بله یعنی یک تئاتر کارهای صوفیانه، نمایش‌های عرفانی که این چیزا تماما من خبرم نداشتم از این چیزا. قربانی صابر و صباحت قاسم و سعادت عزیز و نازی ملیکов، یعنی بسیار بسیار هنرمندایی که حاضر نام دارن و شهرت یابن، یعنی همشون همراه فاروق قاسم کار کردن. از همون فضایی که استاد عزیز نفس کشیده است، اینا هم نفس کشیدن و ما نیز نفس کشیدیم. خوب بعد یعنی واگذاشتن نقش ترسا دختر، نقش ترسا دختر واگذاشتن. من خیلی اذیت میکشیدم. بله خیلی اذیت میکشیدم. بسیار نمایشنامه بسیار خوبی برآمد که مولانا جان ما نه یک بار بلکه دو سه بار تماشا کردیم این نمایشنامه رو. بله و این نمایشنامه باز به ایران هم سفر کرد. یعنی وقتی ما دانشجویکای ایران بردن چقدر باز برای سفراش میدونید چقدر بعد دوست داشتم تئاتر. یعنی همین تئاتر بود که من تا ممکن اولین اروپا رفتم. بعد از استقلالیت ما مثلا یک تئاتری بود که همیشه معرفگری فضای تئاتری ما بود در همه جا و این خیلی خوب بود. خیلی خوب. کم نیست؟ و شما پس اومدیم سری سفرهای هنری. ما با کجاها رفتیم؟ با کدام دولت‌ها سفر هنری کردیم با همین تئاتر؟ شما ایران رو باید آوردید؟ جمهوری ایران یعنی زیاد سفر ایران داشتیم. سفر ایران داشتیم و بعداً این تئاتر به ما یعنی هنرمندای این تئاتر ما نو کورس یکم بودیم، با پولش رفته بودن، با بلژیک رفته بودن. از همسبقاتون کی میتونید بگذارید؟ از همسبقا خورشید مصطفی، قمرالدین میرزاєв، سهراب جنجالov، پس همه شما نرزلو عبداللهیف، حسن چیلایف، همتون مکتب استاد گذاشته هستید. بله. پس این کارگردان خیلی موفق شدن نازی میلیکوف که در پهلوی استاد بود، هم نفسی استاد بود، کارگردانی بسیار خوب حاضر با باید تربیه رسیدن خود قمرالدین میرزاєв. این همش همون کمال استاد است. بله کمال همنشینی با استاد است. و آخر درباره پروفسور، درباره هنرپیشه خلقی تاجیکستان، راوی بهترین استاد درباره قربان صابر سخن گفتن کم است. اون کس بسیار به یک موفقیت کلان رسیدن، موفق شدند. اینم تربیه به واسطه استاد فاروق قاسم را گرفتند و این روزها بهترین استادی ما است. یکی از ستونهای تئاتر کسبی ما قربان صابر است. خیلی شما یک محیط خوب، فضای خوب در شما بوده است مولانا جان. شما کار کردید، فعالیت کردید.
бинандагони азиз, мухлисони барномаи Лазиз, бедонед дар як лоиҳаи хеле хубе тӯли чанд қариб ним моҳ зиёдтар баъд аз тамринҳое ки дар ин ҷо мавлонаи мо дар худи Англия рафта дар Лондон ба як лоиҳаи хеле хуб ҳунарнамоиам карданд. Аз номи санъаткорони мо ҷудо карданд, масалан фақат Мавлонаро интихоб карданд. Баъд аз оне ки омада таҳлил карданд, диданд ҳамин як лоиҳае буд. Камтар мегуфтед дар бораи ин лоиҳа? ин ҷашнвора буд дар ҷумҳурии Узбекистон ва мо даъват шудем баъди истиқлолият ба даст овардани Тоҷикистон. Дуюмин театр, якум театр Аҳорун буд, рафта буд. Дуюм театр, театри давлатии ба номи Русӣ, Маяковский, театри Русӣ ба номи Владимир Маяковский бо намоишномаи Рустам ва Суҳроб. Рустам ва Суҳроб, бале. Яъне ин дар таҳияи Султон Усмонов? Албатта, дар таҳияи Султон Усмонов. Ва даъват шудем, рафтем ва овозаи ин намоиш то соли ояндаш ки баъд бо даъват шудем, овозаи ин намоиш буд. Ва рафтем ҳамунҷа ҷашнвораи байналмилалӣ буд ва меҳмонҳо хеле зиёд буданд. Намоиша нишон додем, яъне хела, яъне такрорам шавад, овозаш то ба само расид. Баъд аз як солаш яъне даъват карданд. мо дар бораи лоиҳаи худи интихоби баъд аз намоишномаи Рустам ва Суҳроб чуне ки Мавлонаҷон гуфтанд, интихоби коргардон овозаш то само расиду ва соли оянда яъне даъват карданд. Аввал роҳбари театр даъват кард, гуфт Мавлона интихоб шудаи барои сафар ба Лондон, аммо то Лондон рафтан бояд ки ба Тошканд равию, яъне намоишномае омода кунед. Гуфтам бошад. баъд ҳамсӯҳбат шудем, гуфтам ки ягон элементҳои тоҷиконаи худатона биёред. Ман бурдам як шарфи гулдузӣ ва албатта он китоби ғазалҳои ҳазрати Румиро ҳамроҳам гирифтам ва рафтем аввал унҷа аз кори худамон нишон додем. Яъне сабки кори мо чӣ гуна аст. бале бале. нишон додем ва вақте ки нишон додам, баъд Наби Абдураҳмонов гуфт Мавлон, ин коре ки кардӣ зикр буд? Гуфтам бале. Гуфт аз куҷо омӯхтӣ? Гуфтам аз шогирди Фарухи Қосим ҳастам. Гуфт ки мо ҳам ҳастем, яъне зикир. Ман гуфтам шумо зикир мегӯед, мо зикр. Ва ина нишон додам. Ҳар чизе ки аз мактаби устод ёд гирифта будам, ҳамуна нишон додам. Нишон додам ва баъд намоиша, яъне тайёрӣ дидем ба омода шудани намоиш. Аллакай сценарияш тайёр буд ва ҳамун шарфи тоҷиконаи ман, яъне то ба Лондон фақат шарфи тоҷиконаи ман хизмат кард. бале бале. дар рафти намоиш тӯли як моҳ унҷа кор кардем. баъд ина дар фестивал, дар ҷашнворае ки боз гуфтам ку, яъне баъд аз як сол боз иштирок кардем дар ҳамун ҷашнворае ки дар Узбекистон буд ва инам дар баробари ҳамун ҷашнвора намоиш додем. ҳамин намоиши тайёркардамона. ва баъд моҳи ноябр сафар кардем ба Лондон. унҷа ҳам хеле хуш пазируфта намоиша ва ҳатто буд масалан унҷа чӣ хубиш дар чӣ буд ки намоиша тамошо мекарданд, чӣ хеле ки он рӯз тамошо кардем мо киноя ва баъд саволу ҷавоб шуд. иҷоза бошад ҳамина ман гирам. бале, онҷа ҳам савол ҷавоб мешавад? албатта баъди ҳар намоиш, дар куҷое ки намоиша ту пешкаш мекунӣ, савол ҷавоб мешавад. ва ҳамин хел савол ҷавоб шуд. як анъанаи хеле хубе. бале, ва бемуҳоббот, яъне кори мо ҳунармандои тоҷик хеле фарқ мекунад аз кори ҳунармандои дигар кишвар. яъне унҷа буд аз Қирғизистон, аз Узбекистон, аз худи Лондон ва аз Тоҷикистон. хуш. ва ҳаст ҳунарманде ки ҳеҷ вақт намехоҳад масалан дар саҳна безеб бошад. яъне гирья карданашам бояд хушрӯ бошад.
зиқ шуданашам, хандиданашам бояд ҳамаш хушхуб бошад. аммо ҳунармандои тоҷик фақат диққат медиҳем бояд ки корамон хуб бошад. Бале. симомон чӣ гуна аст ба ин ҳеҷ вақт аҳамият наметиҳем. ва унҷа ҳам ҳамин хел савол додан ба ман ки чӣ гуна масалан шумо метавонед ки дар рафти бозӣ яъне дар рафти нақш офарӣ кардан дар як лаҳза масалан переходҳое ки гардишҳое ки худамон мегӯем яъне ҳамонавай кардан ки чӣ гуна метавонед аз як ҳолат ба ҳолати дигар гузаштан. бале аз ҳолате ки ҳозир гиря доштед барои фарзандтон яку якбора мегузаред ба ҳолати хушнудӣ ки одам дар ҳақиқатам бовар мекунад ки гӯё чизе нашуда буд. ва чӣ хел масалан унҷа мусиқӣ меравад, аммо дар рақси шумо мо ба он мусиқӣ аҳамият наметиҳем, ба рақси шумо аҳамият метиҳем, фикр мекунем ки ҳамон мусиқӣ аз вуҷуди шумо мебарояд. яъне ин хела баҳои баланд буд барои мани ҳунарманд. яъне ин саволо ба дигар ҳунармандо дода нашуда буд. ин саволо маҳз ба ман дода шуд, чун вақте ки дар бораи унҷа модерн карда буданд, яъне чандта мусиқии ҳинду мегузашт ба тоҷикӣ, тоҷикӣ мегузашт ба дар ҳамон лоиҳа аст ёки дар ҳамон лоиҳа. бале. аммо оно рақс мефаҳмиданд. аммо яъне мо тоҷико, мани тоҷик он яъне рақс нафаҳмидам. Ман давоми ҳамон сухане ки модар фарзандаша аз даст дод, давоми ҳамон буд. ва фикр мекунам ки камакакам бошад як ба дилу дидаи мардуми ҳамон ҷамъ ҳунари бозингаро писанд буд ва хеле хуш қабул карданд, чун агар қабул намекарданд ба дигар шаҳрош даъват намекарданд. бисёр сафарҳо кардед дар худи Лондон ёки яъне сафар доштем дар Англия, дар назар дорам Ливерпул, дар худи ҳамон Англия нишон додем, баъд Ливерпул, баъд Берхам, дар 3 шаҳр намоиша пешкаши тамошобино кардем ва хеле хуб пазируфтанд. бинандагони азизи мо, инак вақти бисёр хеле хуб фаро расид, вақти кашидани хӯроку чашиданаш. хуб инак бале. Не, ин муҳоббат нест, ин воқеият аст. дар ҳақиқат бисёр ғизои хуб аст. бинандагони азиз, хӯрокро кашидем, бо ҳамроҳи мо бошед баъд аз лаҳзаи чашидану чашидан. бо ҳамроҳи мо бошед. бинандагони азиз, мухлисони барномаи Лазиз бо Аловуддин дар меҳмонии мо хотиррасон мекунам иштирок доштанд Мавлона Наҷмиддинова ва аз суҳбати қаймоқию аз ҳунари он кас мо баҳравар шудем ҳозир ва инчунин дар баробари ин ман гуфта метавонам ки Мавлонаҷон бисёр кадбонуи хубам ҳастанд. бале чашидан кай баъд монанди гуфтан бед мечашем. хуш. бинед ман гӯшта кашам бигирам, сабзи меояд, хайраш гам не. беҳтарин. офарин. Мавлон гир аз авлод намешавӣ. гуфти вай мардум химиявӣ надорад заҳровуд ягон кас намешавад. Мавлона мегӯяд ки ягон чизи дар ҳақиқат ғизо ягон чизи
این خوراکی تیار کردیم ما یکم چیزی خیمیایی یکم چیز نداره همش محصولات طبیعی خودمان همش هم گوشتی تر و تازه‌ای که در کوهستانی ما علفزاری ما خورده است مالی ما همین خیلی خوب آفرین به خودم تعریف نکنم که در اصل خیلی خوب است با مزه اومد است در این گرمی تابستان بله بهترین ببینید که برگی لاور چقدر یک طعمش دیگر میکنه عجیب است دوستان عزیز و این چنین یعنی نمیدونید اگر زیاد اندازی برگی لاور تلخ میکنه بله من وقتی که در چویم استعمال میکنن برگی لاور و بسیار میتواند تلخ شود لیکن کمش خیلی گوشتش رو میبینید آب میشود خواهیدن لازم نیست خوب می هم تو فرو میبریم این طرف برده اون طرف برده فرو میبریم آفرین سلامت باشید خب سلامتش ببینید با فکرم به نمک ما نمکش طبیعی همون دیلی همون خودی هر نفری که میخواد بله و من این خوریش دیگر سیزر نام دارد این هم بسیار است آسان است تیار کردنش تشکر دوستان عزیز تشکر میگویم برای مولان بیبی ما مولانه ما ایلانه ما که وقت یافتن فرصت یافتن از بار میکنید از ریپیتیت از تمرین راست به اینجا آمدن از اینجا باز به تمرین میروند یعنی که در مهنت آب و تاب یافتن مولانا جان چیزی که به دست آورده ای من میگم همش اولش مهنتی تو است دوست داشتنی کسبت است صادق بودنت به همین صنعت تئاتر و سینما است بسیار صادقانه کار میکنی بسیار وفاداری به سخنان و راهنمایی های استادانت سلامت باش خوش آمدی یگان چیزی گفتنی داشته باشی مرحمت سلامت باشید خیلی خوشحال هستم چون دعوت کردید و خیلی خوشحال هستم از دیدار اکوی عزیزم چون همیشه اکو جان در اصل برای من اکو جان هستید و در پهلوی شما ایستادن من فکر میکنم که با مزه آمدن شاید شما تعریف کردید اما بویش به دماغم میرسد که در اصل باید که با مزه باشد میگم بسیار با مزه است بسیار لذیذ است یعنی فکر میکنم که این اون انرژی که شما به من دادید اون مهری که شما داشتید و به من دادید اون مهرت دو نفر در اون دیگ جو کرده و تشکر زیاد میگم از تلویزیون سفینه برای دعوت کردن خدا کند که همیشه خانه‌تان همین گونه گرم همین گونه سرمهمان باشد روی میزتان همیشه پر از خوردنی ها زیاد باشد تنصیحت خانه آباد باشد ما به مولانا تشکر میگوییم در به مولانا به مادری و به پدری او که همین دخترشون رو دستگیری کردن بعد از همین قدر چیزا امکانیت دادن که همین خیلی یک هنرمند خیلی خوب حرفه‌ای اونی که در فضای تئاتری ما را خرسند کند از نقش‌های تازه به تازه نو به نوش شما باشید با برنامه‌های لذیذ با الووددین باشید تا اینکه از خوریش‌های نو آگاه شوید و از خوراک‌های خوب و از مهمان‌های صاحب هنری مردمی ما سلامت باشید تا برنامه‌های دیگر خیر